салом дӯстон, имрӯз дар бораи кистаҳо, ки дар занҳо дида мешавад, мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. вақтҳои охир мебинам бисёр мепурсанд, ки дар бораи кистаҳои обакӣ ва ё кистаи гӯштӣ маълумот диҳам. имрӯз маҳз ҳамон кистаҳое ки кадомаш обакӣ ва гӯштӣ, оё ҳаст ҳамин кистаҳои гӯштӣ фарқияташон дар чист, маълумот диҳам. киста худаш чист? Киста ин як халтачае мебошад, ки дар дарунаш об ҷамъ шудагӣ. Агар бо забони дигар гӯям, полость, которая содержит внутри себя жидкость. Дар занҳо бисёртар кистаи тухмдонҳо дида мешавад ва кистачаҳои хурди гарданаки бачадон дида мешавад. занҳои моро бошад, маҳз ҳамон кистаҳое ки дар тухмдонҳо дида мешавад безобита мекунанд. кистаҳое ки дар тухмдонҳо ҳаст, онҳо якчанд намуд мешаванд. якум ин фолликулярная киста ё ин ки функциональная. чунин кистаҳо дар ҳолати муқаррарӣ низ дида мешаванд. онҳо дар тухмдонҳо дида мешавад, андозаашон хеле хурд мебошанд ва дар вақти бенамозӣ худ ба худ нест мешаванд. фолликулярные кистаҳоро вақте ки андозаашон аз 3 сантиметр кам бошад, табобат намекунанд, чунки кистаҳои майда ягон хел аломатҳо надоранд ва шахсро низ безобита намекунанд. дуюм ин киста жолтого тела. бахшиш, ман ба забони тоҷикӣ инро тарҷума карда натавонистам. чунин киста дар давраи дуюми цикли ҳайзбинӣ ба вуҷуд меояд. агар дар ҳамон ҳолат шумо алоқаи ҷинсӣ дошта бошеду ҳомиладор шавед, маҳз анамон киста метавонад бордор шавад ва ҳомиладориро ба вуҷуд биёрад. агар алоқаи ҷинсӣ надошта бошеду ҳомиладор нашавед, дар вақти ҳайзбинӣ киста мекафад ва ҳангоми бенамозӣ нест мешавад. чунин кистаҳоро низ бисёри вақт табобат намекунанд, чунки ҳангоми бенамозӣ он худ ба худ нест мешавад. сеюм ин муцинозная киста. чунин кистаҳо андозаашон хеле калон мебошанд ва бисёртар дар занҳои аз 45 сола боло дида мешавад. бисёртар ин кистаҳо дар вақти климакс вайрон шудани мубодилаи гормонҳо ба вуҷуд меояд. шикоятҳо дар вақти пайдошавии ин кистаҳо дар поёни шикам, калон шудани андозаи шикам мебошад ва роҳи табобати ин кистаҳо ҷарроҳӣ мебошад. намуди дигар ин дермоидная киста мебошад. чунин кистаҳо сохторашон хеле гуногунанд ва андозаҳояшон низ калон мебошанд. дар даруни ин кистаҳо на танҳо об, балки мӯи сар метавонад ҷамъ шавад. слизь, устухон, ҳатто дандон низ метавонад дар даруни ин кистаҳо пайдо шавад. ин кистаҳоро ҳамчун доброкачественный опухоль низ меҳисобанд ва роҳи табобати чунин кистаҳо низ ҷарроҳӣ мебошад. панҷум ин эндометриоидная киста. дар даруни чунин кистаҳо бисёртар хун ҷамъ мешавад ва сабаби пайдоиши онҳо ин илтиҳоби узвҳои дохилӣ мебошад, стресс, паст шудани иммунитет ва ҳолати баъд аз ҷарроҳӣ. ва ниҳоят охирон ин поликистоз яичников ё ин ки поликистози тухмдонҳо. азбаски поликистози тухмдонҳо ин як мавзӯи калон аст, дар бораи он дар видеои дигар мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. дигар ягон хел кистаҳои гӯштӣ вуҷуд надорад. дар тухмдонҳо фақат кистаҳое ҳаст, ки дар дарунашон об ҷамъ мешавад. мақсад маънои ҳамон киста худаш ҷамъшавии об мебошад. гӯштӣ фақат шуда метавонад миома, ки ин дар дохили бачадон дида мешавад, ва ё ин ки дермоидная киста, ки дар таркибаш сохтори хеле гуногун дорад. барои ҳамин, агар шумо ба духтур муроҷиат кардеду ба шумо гуфтанд, ки шумо кистаи гӯштӣ доред, аз духтур илтимос кунед, ки чӣ намуд киста аст, номашро ба шумо гӯяд. танҳо кистаи гӯштӣ доштан кати маълумоти пурра гирифта намешавад. мақсад ҳамин, ки киста гӯштӣ намешавад. умедворам навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломат бошед.